салом бачаҳо, 20 июл Лоиқ Раҷабов дар UFC ҷанг дорад. Ҳама касе ҳозир мебинем рақибаш ки? Баъиси тоҷик Сарвар Ҳомидов дар Беллатори Амрико ғолиб шуд. Рақиби нави Аъзам Гафуров муайян шуд ва мужзани тоҷик ба русиш гӯем кулачка меган Асрор Важак Акбархоҷаев ба наздикӣ ҷанг дорад бо Искандар Шефбовар. Сар кардем аз Лоиқ Раҷабов. 20 июл ӯ дар UFC ҷанг дорад дар шаҳри Лас-Вегас. ин шаҳри як кайфарико ва қиморбозор мебошад. Короче, рақибаш Трей Огден аз Амрико мебошад. ин бечора дар UFC 5 бор ҷанг карда, 2 бор бой додагӣ, 2 бор бурдагӣ ва 1 бор ничия ҳаст. рости гап, ҷангҳояшро дида ҳоло ҳам нафаҳмиданд. ин девона кияе? худашро самурай гуфта мегардад. дар як ҷангаш фақат дасту поча карате мекунад, дар дигар ҷангаш бошад фақат барес бар ин сразу бароса карда меафтонад. Барбаш хеле зур, утаркаш ҳам хеле соз мешавад. барои ҳамин Лоиқ эҳтиётона ҷанг карда нашаркор. ҳаракат карда фақат якта зада нашаркор. бароса накунад ки ин барбаш хеле хуб, нафаскашиашам хеле хуб. барои ҳамин монда намешад оқиба дар охир. ба ин танҳо бурдбориҳо таманно дорем ва танҳо ба пеш. барои он ки агар худо нигоҳ надорад ҷангашро бойтият, ҳолаташ хеле хатарнок мешад. UFC метавонад ӯро уволит кунанд, яъне ба тоҷик гӯем аз UFC ронанд. барои ҳамин бачаҳо сахт мухлисӣ мекунем. истобрат, 1 минут вақтатро мегирам. агар мехосӣ бош ҳама бои UFC-ро дар вақташ бини, ройгон силкашро дар вақти UFC ман дар телеграми худ мемонам. барои агар хоҳед ба телеграми ман даро подписация кун, любой боя гӯ, ман дар онҷо барои ту мемонам. хай дигар саволҳоям бошад, обязательно нависед, ман дар онҷо ответ медиҳам. хай мушкил набошад, ба инстаграми ман ҳам даромда онҷо та подписация кунед. хай чӣ гум чахчах карда гап мезанем бо ҳам. хай рафтем дальше. Сарвар Ҳомидов, ҷанговари тоҷик, дар Беллатори Амрико ғолиб шуд. бо рақиби худ Марселеди Альвес, бразилиягӣ. хай бечора боеци бразилиягӣ бароса карда наметонист. аз ин ҳолат брати мо истифода бурда дар ҳар 3 раунд фақат барба карда ба замин афтонда хубам зард бечораро. Сарварҷон молодец, мисли як танк бар ин фақат ба пеш рафт, ба пеш. ва умед дорем ки дар оянда Беллатор якон рақиби хеле зурро метавад. ба фикри ман бародари Забит Магомедшарипов, яъне додари Забит Магомедшарипов, Ҳасан Магомедшарипов хеле зур мешавад барои Сарвар. ду ҷанговар аз СНГ мебошанд, бисёри одамо мебинанд. барои Сарвар ин як хайп аст, популярӣ шудан. бисёри кас ӯро баъд аз ҷанг шинос мешаванд. агар ҷангро бурад, рейтингаш хеле боло мерад. барои ҳамин ҳамаш дар дасти Сарвар аст. метавонад бо ягон суханронӣ трешток ба Ҳасан визр партояд. бачаҳое ки ба Тоҷикистон меранд, то 16 август ба Москва ҳатман биён ки Аъзам Гафуров бой дорад. рақибаш Қурбан Гаҷиев. ин боеци доғистонӣ 3 ҷанги ахиранашро бурида чемпион мебошад. хай мисли дигар доғистониҳо ин ҷанговар фақат бароса мемонад. ин 1-2 финал мебошад, яъне полуфинал. баъд аз ин финал мешавад ва ки ғолиб ояд $1 миллион ба даст меорад. барои ҳамин барои Аъзам ин як мотиватсия сахт аст. якумин ҷанговари тоҷики миллионер мешавад. пеш аз ин Лоиқ Раҷабов метавонист 2 баробар миллионер шавад, лекин дар финал мағлуб шуд. Аъзамҷон илтимос ҳамун миллионро ба даст биёр ки як мо ҳам фахр кунем ки бародари мо миллионер шудааст. дар организасияи хардкори Россия яке аз беҳтарин ва шинохтарин кулашник, яъне мушзан Асрор Важак Акбархоҷаев дар наздикӣ ҷанг дорад. рақибаш яке аз популярни кулашникҳо, шинохтарин кулашникҳо, ин Искандар Шефбовар Зиёев мебошад. ин Искандар хеле зур ҷанг мекунад. қариб ҳама ҷангашро буридааст. як ҳамватини моро Азизхон Чоршанбиевро буридааст ва ба як ҳамватини мо Анис Чилаев мағлуб шуд. лекин барои хайп ин хеле ҷанги популярӣ мешавад. ин рақиб хеле зур барои Асрор. стили ҷангаш монандӣ дорад. ҳардуш ҳам гапзаниш дар дараҷаи олӣ. ин хел ҷанговаронро ҳама назаш мебинанд ва мепоянд ҷангашон. Асрор ин як намуна барои дигар ҷанговарони тоҷик. чӣ хел сухан рондан, чӣ хел худро дар камера нишон додан. барои ин ки ҳамаи ин кор дар оянда барои пулкоркунӣ зарур. ҳоло як ҷанг ки пеш намере, ҷанговар бояд сухан ронад.
трешток над. Барои ҳамин асрор муваффақият ва фақат ба пеш бародар. ҳамин буд хай бародаро, ҳатман подписация кунен, лайк монен, хай комментарий занен. Бо ҳамаи комментари шумо ман мехонам. Чӣ хел ки бошад, нағз бошад, ганда бошад, ҳамашро ман хонда истодам. Хай ин чӣ гум. Раҳмат барои шумо. То ҳафтаи оянда. Хай.